дар рӯзи якуми рақобатҳои чемпионати Осиё оид ба бокс миёни наврасону ҷавонон як қатор аз варзишгарони тоҷик ба ринг баромаданд. дар вазни 46 килограмм Анушервон Фозилов бар мужзани Муғулистон Тоск Брахмандах бо қарори якдилонаи доварон зафар ёфт ва ба даври чорякниҳоӣ баромад. ҳамакнун дар даври чорякниҳоӣ Анушервон Фозилов бо намояндаи Ироқ Аббос Қосим Ҳамдан вомехӯрад. дар вазни 50 килограмм мужзани тоҷик Ҷафар Ҳакимов бо қарори якдилонаи доварон бар варзишгари яманӣ Муҳаммад Ғозӣ Алваҳом зафар ёфта ба даври чорякниҳоӣ баромад. дар даври навбатӣ бо намояндаи Узбекистон Самандар Олимов рӯбарӯ мешавад. дар вазни то 60 килограмм бошад узви дигари мунтахаби Тоҷикистон Рустамҷон Ашуров бар ҳарифи худ аз Қирғизистон Шарренат пирӯз гардид. дар ин рақобат ҳам ҳамаи доварон бартариро бар варзишгари тоҷик доданд. ҳамакнун рақиби навбатии Рустам Ҳусейн Али Томер Алҳаи ироқӣ мебошад. се варзишгари дигари тоҷик Меҳрож Суфиҷонов дар вазни то 48 килограмм, Дамир Муйбалихонов дар вазни 52 килограмм ва Мирзо Бахтиёрхон Отаев дар вазни то 70 килограмм аз ҳарифони худ ноком шуда аз идомаи рақобатҳо бенасиб монданд. ёдовар мешавем ки ба чемпионати Осиё оид ба бокс миёни наврасон ва ҷавонон ки дар шаҳри Амони Урдун ҷараён дорад 27 нафар мужзани тоҷик сафарбар шудааст.